дӯстони азиз, теги чист? Тегиро чӣ хел истифода мебаранд? Таваҷҷӯҳ кунед ба ин ролики мо. салом азизони дил, салом блогерони нав. Ман ба ҳамаи шумо гуфта будам ки ин дафъа дарс дар бораи теги мегузарем. Теги чӣ аст? Теги ин калимаҳои калидие мебошад ки дар видеои шумо истифода бурда мешавад ва тезтар шуморо он нафаре ки мекобад, масалан мекобад боғи ҳайвонот, масалан мекобад картошка, мекобад хӯроки парҳезӣ, ҳама ин дар теги мебарад. чӣ кор мекунем? творческий студия медорем ё умуман оддӣ ба ютуб медорем, видеоро зер мекунем ва видеоҳои худро теги мемонем. вале манам теги мондагӣ нестам. хурӯши бодинҷон медароям, баъзе вақт мо саросима мешавем ва теги намем, инҷо қаламро зер мекунам. ин тавассути чӣ шуда метавонад? творческий студия тавассут умуман оддӣ аст дар омаданаш. нигоҳ кунед, дабави теги дорад ҳама вақт. нигоҳ кунед, дабави тег. чӣ кор мекунем? ин бодинҷон аст. дар тег ҳама вақт запита, яъне ки вергул мемонед. нигоҳ кунед, бодинҷон вергул. боз чӣ нависем? помидор. яъне ки теги калимаҳои калидиест ки барои ёфтани шумо зуд кӯмак мекунад. смайлик намонед. бодинҷон, помидор, масалан чеснок, русиям нависед мешавад, то ки русзабонҳо вақте ки поиск метиҳанд шуморо ёбанд. чеснок, мисол менависем ки хӯроки, масалан хӯроки парҳезӣ, якҷоя ҳам нависе мешавад, то ки ёфтан осон шавад. хӯроки парҳезӣ, вергул. баъд менависем хӯриш, вергул мемонем. тамом, сахранид мекунем. акнун бинед, ҳозир дар асл мебинем ки бодинҷони мо тег пайдо кард ё на. ҳозир вақте ки дар ноутбук шумо тамошо мекунед, теги мебарояд дар ин ҷо, теги пайдо намешавад, дар ноутбук мешавад. акнун ҳамихе оддӣ. нигоҳ кунед, бе ягон ҷо дар омадан ҳамихе дар ютуби худатон медароед ба канал. мо аз творческий студия дар омада будем. аз ютуб мои канал мезанед, нигоҳ кунед, видео мезанед. ҳатман видео, барое ки дига хел намешавад. вақте ки видео задед, ҳозир мебинем нарх дар мағозаи арабиро мебинем. ма ҳозирро мехоҳам ки теги занам. нигоҳ кунед, ҳозир инро теги мезанам. як дақиқа. чӣ кор мекунам? нависондагӣ изменид, удалид, поделиться. ма изменидро зер мекунам. изменид даних. инҷа описание менависам. теги нигоҳ кунед, менависам мағозаи арабӣ, вергул мемонам. масалан менависам нархи, вергул мемонам. арзон, вергул мемонам. гӯшт менависам, яъне вобаста ба ҳамон мавзӯъ. ва тамом, сахранид шуд. акнун агар ки ҳозир шумо инро тамошо кунед, ҳамон теге ки ҳаст, масалан инҷо намебарояд дар телефон, дар ноутбук мебарояд барои ин. лекин вақте ки касе ки масалан поиск дар ютуб менависад гӯшт, мағозаи арабӣ, фалон фалон, ҳамин чизои шумо мебарояд. дӯстони меҳрубони ман, яъне ки баромаданаш осонтар аст. баромадани ин чиз осон мешавад. як бор санҷем. ана дидед, ман задам мағозаи арабӣ, баромад. якум аз ман баромад. барои теги мондагиам дидед. яъне ки шумо гуфтед мағозаи арабӣ, имина канали ман баромад. барои ҳамин тегиро ҳатман монед. касе мегӯяд ки теги мони лозим нест, дурӯғ аст. ҳатман блогерони нав ба гӯшатон гиред, теги монед, хештегам монед. хештегро гузаштем. бо мо бошед. худованд нигаҳбонатон.